ассалому алайкум тамошобино ва ҳаводорони канали Libos TV. субҳи пурбарфи имрӯз ба ҳамаи шумо муборак. имрӯз ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза барои шумо ламиражҳои баҳорира ки ина поступлени наошидагиай. касе ки мехоҳад ки барои баҳор пешакӣ чизоша бигира, ина марҳамат чизои баҳорӣ уже биромадан. савдогаро барои баҳор тайёришона уже дида будастанд, чизора овардан. ина марҳамат бинед наё стилои 250 сомона чиёи папур кадагӣ нагина қатӣ гилои папурӣ ҳастанд ко ҳамвора нигина задагӣ барои шумо овардагиян. ина марҳамат бинед ҳамаш ҳастай размерашон ай 46 то 58, аксариятш то 52, папурияш то 52. инами чизое ки ҳозир шумо мебинед ё то размери 52 доранд. вақте ки шумо бо заказ кунед шумо да бо размери калонтар оварда метавонанд. ина яшам платёра нигаҳ кунед ё миёнбанд доранд, қатишон 175 сомон. материалшонам ламиражи зурай то размери 52 доранд. як расветкаш як 10 зиёдтай 10 зиёд расветка доранд. ина бологиёш 150 сомонӣ. мо ҳама амира бо навистем ки одамое ки бо намефаҳманд, мисол телефоношон пастай, амбо нархора бо бинанд. марҳамат ё дар ҳафтум дарвозаи бозори Корвон рияди шашум меоянд. ҳаминҷода ҳамин дуконда ҳамин чиза шумо дарёфт карда метавонед. ҳамин платиё беҳад платиёи нав фасон, материалшам хушрӯй, баъд дизайниш аҷоибот фасон. имена барои шумо сёмка кардем ки тайёрии баҳоритона бибинед. ноз як хай Россияда барфай иҷодам имрӯз барф борид ай саҳар. барои ҳамин касе ки ягон ки лайк мондагӣ набошад хинки дар якта лайк бимона. инаи платияи бо навинкаш, дизайни нав, материали нав. и бо материалиш дигаҳай, материалиш бо хеле ғавса ки зурайда хеле дига хеле бигирем драп борияй. иш замистона барои одамое ки берун да кор мекунанд беҳад зурай, ғафси хушрӯай. як 8-9 расветка дора, 8-9 расветкаш ҳастай. чӣ хеле фушанда гап зад. 8-9 расветка ози пака доранд. хай ин тараф сар мешава ё абаяҳоанд, ранги абаяҳои стили турецки кадагиянд. 250 сомонӣ. нигина то поёна нигина доранд. сияҳшам ҳастай, зардшам ҳастай, нигина зард, нигина сфед. на марҳамат шумо ана ё кирта абая ҳам доранд иҷода. чӣ хеле фурӯшанда гап зад. кирта абаёшон бо 250 сомон, 210 сомон. ай ҳар хел намуд сар мешавад, завист ай качествои материалай. хай шумо медонед ки ё ҳамаш ай зависид мекунад ай качествои материал. ина абаёшон аму стили туркӣ қатӣ кардагиянд, стили дубайский қатӣ кардагиянд. не ки хай ӯ дубайскиёро медонед ки 1200 сомонанд ё 250 сомон. нигинаҳошонам фарқ мекунад. хай дубайскиё чун маълуманд ки чӣ хел зуранд. ё ҳамун стил кардагиянд, лекин качество ӯ чиз нест. хай ҳаматон медонед чиза. анаиҷа бо дига хел маркаи киртаҳо ҳастай, платиё ҳастай, ё материалаш ламиражай. просто иҷода вибр бисёртара. ҳамиам дар шашум дарвоза бозори Корвон, ҳафтум дарвозаи иҷа дизайнша дига хел кардагиянд. дига ки чӣ хел ки кисошонам дизайниш дига хелай. остиношонам дизайнаш бо вапши дига хелай. ороишотуш сангошонам дига хел мондагиянд, аҷоибот фасон кардагиянд. ранги хел халатои турецки аст. халатои турецки не ки ё платиянд. 180 сомон.
های طرف دا اینجا 250 سومونا هم زمینی دوره هم اینجا دا هم درپ هسته هم ماتریالوش هم درپ هسته 180 تا 250 سومونا این همین جدا خیلی که میبینین هسته کرتوی زمانوی زور هم زمستانه در روزان با تو 58 تو 60 پوشه دور هم جدا تو 60 پوشه پروسته در این ششم در روزه دکانو رقم ندارن برای همین شما میتونید که همین ششم در روزه رخ شروع نیمت این بریم بیاین او سونک میاین برای آدمایی که نمیتونن یفته سراز یفته نمیتونن این 280 سومون این در روزه تو رزمیری 54 دوره 54 56 پوش سوابود نمیتونه که را خریداری کنم های نمی چیزای نوینکایی که در بازار ما شما را نشان دادیم بعد همی خدمت شما همیه که اینی تماشا کردندم و یک لایک که بمونه که هم دیگر رو ببینن و ما تیز نوار کنیم پراسموتر می شود 10,000 همگی 50 نفر 60 نفر لایک میمونه و خم پیش همون تماشا کردن یا لایک مونه تماشا کردن بگیرن هم مهنتی ما رو هم قدر میکنیم همه همیو تو رزمیری 59 58 60 دوران برای چی سیمکا کن برای اپوی که ویلیکن میپشن رحمت ببینین یک خاک نرخوی را گفتگیم کسی که در کانال ابونه نیست مرحمت ابونه شوه کسی که ابونه شدگی فکرش در کامنتار یا بنویسه کسی که کامنتار در نویسگی مو با نوبت نوار گرفته ایستادیم باقی سربلند باشین آباد باشین خدا حافظ